бобои ҳоҷӣ, шавҳарам гуфт агар фарзанддор шавем ягон чорво мекушам, вале накардем. 3 сол гузашт, дар иҷора мешинам. оё дар ҳамин ҷо хайр кунем мешавад? ака хоҳарои азиз, бародарои азиз, вақте шумо иҷорашин бошен, вақте шумо мақсад худтон ҳамун зиндагию ҳамун кори худтона ба як мушкилоте паси сар мекунен, барои шумо зарурат нест ки шумо мақсад гӯсфандеро забт кунед. албатта агарчанде ин дар гардани шумо назр шидагиай, бояд ҳатман ин кора кунен, вақте кунен ки дастон бираса. ҳозир ки дастон намераса, шумо агар накунена пеши Аллоҳ гунаҳгор нестед. устод мегӯянд маска, дрож, кофе ҳаром аст. шумо чӣ мегӯед? албатта мо ҳаром гуфта наметавонем. ҳамин маскаҳое ки нами масла мегем ё маска мегем, хоб маска мисли масло сливичнию дигар ҳастанд. ин чӣ ҷои ҳаромӣ дорад? ё кофе чӣ ҷои ҳаромӣ дорад? ё дрож? инҳоро мо ҳаром гуфта наметавонем, бародар аziz. барои ҳаром гуфтан аввалан ҳарома ҳалола Аллоҳ ва расули ӯ ҳал мекунад. лекин имрӯз агар мо таркиботи ҳаморо бибинем, дар таркиботшон агар аз ҳаромҳо чизе бошад, баъд ӯро ҳукми ҳаром метаҳанд. барои ҳамин дар имрӯз таркиботи ҳамин маскада ба ғайри ҳамун ширу ба ғайри чӣ дорад дигар? ҳичи нест дигар. ё кофеш ё дрожш. барои ҳамин бинен шумо аввал таркиботи ҳаморо бинен, адресша бинависен ки намед фалон дрож номаш фалон, дар таркибаш фалон чизи ҳарома дорад. шумо адреси ҳаморо бинависен ки аз куҷо гирифтен, мисол ай ютуб гирифтен, ай гугл гирифтен, ай куҷо гирифтен, ҳамаша қоидавӣ нависен, равон кунен, мо бубинем, бисанҷем, баъд барои шумо бо ҷавоб гӯем. ҳозирада ёра ҳеҷ кас ҳаром гуфта наметавонад. шахсе ки таъна мезанад ки ту то дирӯза намоз намехондӣ, ҳозир намозхон шудаӣ, оё ин гунаҳгор мешавад? албатта гунаҳгор мешавад. ҳар як нафареро вақте мо мебинем ки намоз мехонад, мебинем рӯзадорай, мебинем тасбеҳ дар дастшай, ҳоле бинен, лекин медонем ки ҳамин одам то дирӯза ҳақиқатан намозша намехонд ё дигар корҳои бад дошт. имрӯз ки вақте дар намоз дидем, ӯра рафта дастша гирифта бигем бародари азиз, муборакат боша ки худованд ба ин неъмати ҳидоятра расонидай. аллоҳи меҳрубон мақсад ин тавфиқи тура, ин муҳаббати тура бардавом нигаҳ дорад. таънаш накунем ки бо имрӯз ака ту ба мара намозхон шидай. ин таъна кардан, бародарои азиз, кори одами солим ё кори одами хайрхоҳ нест. агар мо таъна кунем, то дирӯза ҳазрати умар кӣ буд? лекин баъдан ҳазрат чӣ шид? ин имкон надорад ки мо бигем то дирӯза вай ба фалон коро даст мезад. майлаш даст зад, имрӯз худованд ҳидоят шикардай, алҳамдулиллоҳи раббил оламин. худоро сипос мегем ки то мурданша ба ҳамун феъли бадш намурд. анҳае бародарои азиз, фармудаву таълим. хуб, оё ҳар намоз бо худаш тасбеҳ алоҳида дорад ё ҳамашон ягане? аз пушти намоз ана тасбеҳҳое ки мо 33 бор алҳамдулиллоҳ, 33 бор аллоҳу акбар, бинен 33 бор алҳамдулиллоҳ мегем, ҳамашай пушти намоз ҳамин як тасбеҳай. яъне ҳар як намоз ба худаш тасбеҳ алоҳида надорад. мегӯяд зан вафот кунад, шавҳар метавонад ӯро дар қабр монад? не, метавонад, ба шарти ҳамроҳи бародарош, ҳамроҳи падарош, ҳамроҳи фарзанддош метавонад ки мисол дар қабр бимонад.